ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 22 апрел 2026 сол навори хонаҳои арзон навор кардем, барои шумо тамошо кунед. Дар имрӯза видео обши 12 дона эълон аст ки хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва замини 45000 сомона бача азиз. Нарха бинен просто дӯстон. ҳамирӯза видео аз дигар видео гарини фарқияти калон дора бачо. шумо дар ҳамин видео метавонед ки як духонагара дар Душанбе дар этажи сеюмай 365000 бихарен. Эта не шутка бача азиз. навора шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунед. WhatsApp мегзорам барои қабули реклама. чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp рӯй кунед. ҳатто ки омада аз пешам хонаҳотона навори фасон карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонед бачо азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Туркистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо. дӯстон, мегзарем ба якумин замини равонкардагӣ. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Турсунзода, Регар, Ширкетда қарор дора, деҳаи Работ мегӯянд. 12 сотиқ замин дора ки 45000 сомон арзиш дора. ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. фундаментҳо мега барои бардоштани хонаҳо тайёр кардагӣ, рехтагӣ тайёр, ҳуҷҷатош, сертификат қарор дора. мактаб, масҷид наздикай, ҳамсояҳо зиндагӣ дора, магазин наздик, об дора, свет дора. хулосаи гап дӯстон, кадомитонда ай ҳамин территорияҳо мисол замини арзон дар кораи барои хона кардан, бовар кунед дӯстон, беҳад варианти зур 45000 сомонда 12 сотиқ замин метавонед дӯстон бигиред. ина мардум, ина раҳ, маҳалла, ҳама уже мардум хона кардесай, зиндагиро сар кардесиян. аллакай чандин нафаро хонаҳошона бардошта зиндагӣ дорад дӯстон. далши маълумот рақамҳои 38 ахир дасти рақамҳои соҳибмулк 8802 ватсапи соҳибмулк аз номи канали Саудо ТВ дӯстон ҳозир занг бизанем. маромад пурсон шин. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. 365000 сомон дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар поёни Корвон, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши пости гаияи ку ана ҳамиҷа қарор дора. лави роҳи калон, лави роҳи мошингард, доми 5 этаж, хона дар этажи сеюм, духонагаи 38 квадрата, 365000 сомон арзиш. хона боша бо тамоми чизу чорааш савдо мешавад. чизе ки дар видео дидестем, дар навор чизе ҳаст, бо чизу чорааш савдо мешавад. ду рақами дастӣ рӯи экрани шумо аз номи Саудо ТВ занг занед. лайкотона бимонед, дар канали мо подписатсия кунед. чизе ки барои реклама дорем ба дили пир муроҷиат кунед. худо хоҳад реклама карда дар фурӯш мегзорем. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хундаи Саляриси равонкардагӣ.
равон кардан мошин. номи мошин Hyundai Solaris. солаш 2015 дар Санкт Петербург қарор дорад. 535,000 рубли русӣ. бензини холӣ, коробка механика, пробег 30,100 километр. бача азиз, 30,100 километр. фақат пули нақд бачако. 30,000 километр гаштагай. бениҳоят пробеги кам бачо. фақат пул дар корай, ҳуҷҷат дора. 5802 ахири рақами ватсапи соҳиби мошин бачо аз номи Сауду ТВ занг занен. и хеле нархо дӯстон фикр мекунед ки редка мешава. темболи мошин састани соз зури бад амира ба сумми тоҷикӣ сокунем, агар ами 60,000 мешава намешава, не ки 2015 сол дӯстон нигоҳ кунед. бачакое ки дар Русия ҳастен ку хоҳиши мошинронӣ дорен, ина пашти бепулай, ҳозир занг занен рафта бигиренаш. ва дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. дӯстони азиз, 160,000 сомон арзиш, дуҳуҷрага, 10 сотиқ замин, ноҳияи 5 Охчапарда қарор дорад. 160 аз ҷумла дарахтҳои мевадиҳанда. хонаҳо тайёр. хонаи фурӯшӣ дар 5 Охчапар 2 дар хона, кухни дарунӣ дора, банияи печкадор дора, ганҷурхона дора, аловхона дора, 15 сотиқа ҳавзи обгирӣ дора барои нӯшидан. гирди ҳавлӣ бо сетка маҳкам кардагӣ. мактаб мега дар пеши хона ҳай. дар пеши хона мактабай. 160,000 сомон занг бизанем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комнатага квартира дар этажи дуюм масоҳати 28 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. 265,000 сомон. ремонт чихел дидесен кадом ҳолат қарор дорад. як хонага 28 квадрат 265,000 сом. нархи зур. дар имрӯза видео ай ҳама дар нархи зур, нархи арзон ҳамин хона шид бача азиз ки 265,000 яъне ки дуюм этаж дай. дуюм этаж 28 квадрат. ремонт замонавӣ, фурӯшӣ дар Корвон, мактаб, садиқ, масҷид, бозор ҳама дар наздикиш ҳастай. занг занен мефаҳмонам далши маълумотоша. аз номи Сауду ТВ дӯстон. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. 75,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ. 4 комната, масоҳати 8 сотиқ замин дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Чимтол қарор дорад. 75,000 сомонӣ. хона дар ҳолати миёна қарор дорад. ҳуҷҷатош 100%. фавран фурӯхта мешавад. дар Чимтол наздикии мактаб қарор дорад. хона шикатур кардагӣ. дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои муҳтарам, криша баланд карда бардоштагӣ, маҳкам кардагӣ, пеши хона шикатур кардагӣ, хона бо хишти хом бо лои блок бардоштагӣ, як таштиреза, калидор, тагиш подвал 75,000. нархи беҳад зур дӯстон, марама занг занед. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. як ҳуҷрага квартира дар этажи дуюм масоҳати 53 метри квадратӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 13 микрорайон 287,000 сомонӣ. як хонагӣ мега духонагӣ кадагиай 52 аз 10 пашти 53 квадратни метр. дар ошёнаи дуюм доми дар ошёное бошад. сохтмон рафти сайдалчибо. хуб, хона бо хишти пухта дӯстон бардоштагиай рӯ ба рӯи мактаби 23
детский садик, супермаркети Грин. Дӯстони азиз, марамад 287,000 бо муомилаи дора занг занед худом. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 7 масоати 62 квадратный метр дар 4 микрорайон шаҳри Турсунзода қарор дорад. мега ки 285,000 мега муомилаш мекунем бо 285,000. се тиреза дора, шкатур дора, стяжка, пол кардагӣ, электрикиш кардагӣ, лифт кор мекуна, мардум зиндагӣ дора. 4 микрорайони шаҳри Турсунзода рӯбарӯи клиникаи ва руда қарор дорад. бача азиз, рӯбарӯи клиникаи ва руд. марамад аз таҳлили маълумотша занг зад бигиред. шкатур, стяжка кардагӣ, ҳолати беҳтарин монтаж кардагӣ 285,000 сомон иншоалло бо савдои соз дорад. кадомитон дар лозимаи интереснияй ҳамун нафаротон аз номи Савдо ТВ ҳами ҳози дӯстон занг зане рафта бигиренеш. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи дуюм масоат бошад 30 метри квадратӣ. поёни корбон шаҳри Душанбе 235,000 сомон нархаш. як хонага дар масоати 30 метри квадратӣ дар дуюм этаж хона падъабои тайёр шудестай бечизи чора. хоб бечизи чорааш дӯстон савдо мешавад. зиндагӣ баъди як моҳ қадам мешавад мега. поёни корбон 500 метр дуртар дӯстон 30 квадрат як хонага 235,000 сомон занг бизанед. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира дар этажи Соколни масоати 33 метри квадратӣ дар Корвон дар Гравзавод қарор дорад. дар шаҳри Душанбе 250,000 сомон арзиш. як комната квартира дар этажи Соколни 33 квадратный метр. ремонтош тайёр дӯстон 250,000 сомон. 33 квадрат дар ҳамин дом дӯстон. ҳай домам доми босифат. хонаҳом баъд не ремонт хушук кардагӣ тайёракай 250,000 бо муомила дора. марамад занг занед. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин хонаи назди фурӯшӣ. подписчикои ман ай ҳисор хонаи назди ҳавлигӣ арзонтарин гуфте савден. марамад бинед. 3 комната, 3 сотиқ замин, шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора дар маҳаллаи Уртабуз Ганҷрес қарор дорад. бача азиз, 235,000 сомон бо ремонти замонавӣ. 3 хона. хонаи фурӯшӣ дар шарора Уртабуз. мошинам қабул мекунем. ягон астраҷи караванай бошагар болои сум бута. ихел ба нарх 235,000 сомон бо иншоалло ки муомилаи соз дорад. дӯстон марамад занг занед. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин хонаи назди ҳавлигӣ. аз шаҳри Ваҳдат аз маҳаллаи Чаманзор дӯстон хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 комнатага масоати 6 сотиқ замин 225,000 сомон арзиш дорад. хонаи заминии фурӯшӣ дастрошни 3 хонага калидор кухни дар дарунаш як хонаш беремонтай коробкаҳай тагиш подвал кадагӣ тайёр ҳоҷатхона ҳаммом берунда 6 сотиқ замин гирдаш забор бардоштагӣ алиш мешавад ба опел. хоб чӣ меган ёки ягон мошини сус алиш мешавад. хеле ба сум 225,000 муомила дорад. бача азиз, марамад далчи маълумотоша занг пурсон шед.
ирӯза навори мо дӯстон ҷамъбаст чизе буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комент ҳамаша навор кардем. ана бо далчи мо WhatsApp мегузорам барои қабули реклама. хонаҳо, замин, мошин, квартира дар WhatsApp дӯстон муроҷиат карда метонед.